Ки дар ҳамун 100 доллара сурати ҳамун кас ҳаст. Пул ки бисёр арзиш дорад, пул ки бисёр чизи хеле, бигем ки, ёфтану дарёб карданаш кори мушкил аст, вақта ба ҳамун муқоиса. Имкон дорад, дар роҳ одам 100 доллар биёвад, 1000 доллар биёвад, лекин як дақиқа вақт намеёвад. Ҳамин Франклин, ки яке аз бисёр сиёсатмадорҳои амрикоӣ ва яке аз нафарҳои бунёдкунандаи давлати Амрико, ки дар ҳамун 100 доллара сурати ҳамун кас ҳаст. Агар шумо дар интернет нависем, ки «время — деньги», ишора ба ҳамон мешавад, ки ин сухани Франклинае. Ҳамон кас гуфта будааст, ки вақт ин пул ҳаст. Бародарони азиз ва гиромӣ, алҳол ки аҳли ин хонадон ба хотири расидани савоб ба рӯҳи модар, ба рӯҳи бародар хайр ва эҳсон кардан, аз Худованди бисёр бисёр зоти муборак, аз Аллоҳи бисёр тавоно, аз Аллоҳи бисёр меҳрубон бар бандагонаш хоҳони ӯро дорем, ки Худои меҳрубон ин таманниёт ва ин орзу ва ин хоҳиш, ки аз аҳли ин хонадон шудааст, Худои меҳрубон мақсудҳошонаву ниятҳошона муваффақшон бигардонӣ ва Аллоҳи меҳрубон ҳар як лағжишу ҳар як саҳве, ки аз ин модари азиз ва аз ин бародаре, ки гузаштаанд, гузашта бошад, Худои меҳрубон бо фазлу карамаш бахшида гардонад. Боқимонда фарзандора, алафсӯс, бародари мо акай Зафара ҳамроҳи фарзандош Худованд дар ҳифзу амонаш нигаҳбон бошад. Бародарои азиз ва гиромӣ, ман як ҳадиси ҷаноби Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллама боз мегӯм, ки аз бисёр лаҳзаҳои барои мову шумо хеле қимат, ҳақиқатан лаҳза бисёр лаҳзаи қимате. Зеро, бародарони азиз, аз байни мову шумо ҳеҷ кас огаҳӣ надорад, ки ҳамин то саҳар мову шумо ҳаётем ё ҳаёт нестем. Бо алалхусус ҳамин рӯзҳои охир, ки хеле ва хеле дар як рӯз то се чор ҷо мақсад эълон мешавад: иҷа ҷаноза, уҷа ҷаноза, яке модараш, яке падараш, яке як каси дигараш. Аз ин лиҳоз, ба ҳамин хотире, ки ҳар лаҳзаҳомон бисёр лаҳзаҳои қиматай, бисёр лаҳзаҳои дигар бармегаштагӣ нест. Вале ҳамин Франклин, ки яке аз бисёр сиёсатмадорҳои амрикоӣ ва яке аз нафарҳои бунёдкунандаи давлати Амрико, ки дар ҳамун 100 доллара сурати ҳамун кас ҳаст. Агар шумо дар интернет нависем, ки «время — деньги», ишора ба ҳамон мешавад, ки ин сухани Франклинае. Ҳамон кас гуфта будааст, ки вақт ин пул ҳаст. Яъне муқоиса бигем ё чен ба пул кардааст, ба хотире ки аслан ки пул ки бисёр арзиш дорад, пул ки бисёр чизи Хеле бигем, ки ёфтану дарёб карданаш кори мушкил аст. Вақта ба ҳаму муқоиса кард, лекин ислом мега не, ислом мегӯяд, вақт аз пулам болотарай. Пулам, мега, дар пеши вақт арзишаш, мега, пасттарай. Барои чӣ? Зеро, мегӯяд, маблағро, мега, хазина карда мешавад, лекин вақта хазина карда намешавад. Мо метавонем, ки маблаға хазина кунем, лекин ҳамин вақте, ки ҳозир ман гуфтестам, ки ғаниматай, ҳамин ки рафт, бародаро, мо ира хазина карда наметавонем. Рафт, рафт, бозгашт дига надорад. Дуюм, бинен, мегӯяд, пула аз як кас қарз гирифта мешавад, лекин вақта гирифта намешавад. Ки тра вақт қарз метаҳад? Агар мешудам, намедодам. Ҳеҷ кас вақтча тра қарз наметаҳад. Қимат будани вақт ай маблағам боло буданаш ҳамине, ки бин, пула қарз гирифта мешавад, вақта не. Дигар бибинен, дини моро ки бартар медонад аз пул даҳам вақта, мега, пула аз роҳ меёвӣ, лекин маблағ, лекин маблағ ай роҳ меёвӣ, вақта аз роҳ намеёвӣ. Имкон дорад, дар роҳ одам 100 доллар биёвад, 1000 доллар биёвад, лекин як дақиқа вақт намеёвад. Барои ҳамин вақтҳои мо шумо, бародаро, бисёр ғаниматай, бисёр вақтҳомон ғаниматай. Худо раҳмат кунад Хоҷа Ҳофиза, мегуфт: «Вақтро ғанимат дон он қадар, ки битвонӣ». Бачам, чанд қадар тавоноие дорӣ, вақта ғанимат бидон. Вақтро ғанимат дон он қадар, ки битвонӣ, ҳосил аз умр, эй ҷон, якдам аст, то донӣ. Ҳаёти шумо ҳамагӣ як дамакай, ба қадрш бирас, мега, қадрдониш кун. Ҷаноби Ҷунунӣ дар Тоҷикистони мо шумо хобад, агарчи зодаи Қандаҳори Афғонистонам бошад, лекин мега, ки фурсати умр азиз аст, азизаш дорӣ, ҳар нафас гавҳари ноёб, ту арзон мафурӯш. Нафасотон бисёр қиматай, арзон натенш, арзон беҳуда нагзаронаш, ғанимат бишумор. Барои ҳамин, бародарони азиз ва гиромӣ, ман пештарам барои чӣ гуфтам, ки ними як дама, ки мо ҳозир ғаниматай, бародарои азиз, мо то фардо номаълум, ки дар кадом қайди ҳаёт ҳастем ё на. Алло мега: «ولا تدري نفس ماذا تكسب غدا». Эй бародар, як дақиқа бисин. «ولا تدري نفس ماذا تكسب غدا». Ҳеҷ кадоми ту намедонем, фардо ҳаётен ё мурда. Мо намедонем, фардо, бародарои азиз, дар қайди одамои тандурустем ё бемор. Мо намедонем, ки фардо, бародарои азиз, дар қатори одамои муқимем ё мусофир. Чӣ медонем? Мо намедонем, фардо дар ҳамин озодием ё маҳруми озодӣ. Чӣ медонем? Барои ҳамин, ҳамин лаҳзае, ки ҳастем, ира ғанимат медонем. Ман як ҳадиси ҷаноби Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллама, ки бо ривояти Абдулло ибни Масъуд разияллоҳу анҳу, ки ҳадиса иснодша муттафақун алай мегӯянд, яъне ҳам Имом Бухорӣ ва ҳам ҷаноби Имом Муслим, Ки китобҳои мӯътабартарини мо шумо ба шумор мераванд, дар китобшон оварданд. Ҷаноби Абдулло ибни Масъуд мега: "سألت النبي صلى الله عليه وسلم". Бародарои азиз, Абдулло ибни Масъуд мегӯяд: ман аз Паямбар суол кардам. Чӣ суол кардааст, бародарои азиз? Гуфтааст: "أي العمل أحب إلى الله تبارك وتعالى". Ай Паямбари нозанин, кадом амал, кадом амал ба сӯи Аллоҳи бузург ва меҳрубон маҳбуб аст? Кадом амали мора Аллоҳ дӯст медорад? Кадомша, кадом амали мора дӯст медорад? Мега, Паямбара суол кардам. Ҳамин суол доданам, як хел одама телефонша мекушӣ, ку намефаҳма, як 20 бор рӯи ҳам зангат мезанад, мекишиш, мегӯи, одами мефаҳмидагӣ андакак андеша мекунад, баъд бо мега, бо мега, бо мега, қариб мекунад, ки хай, дига хаста меша аяму рақам. Ана, бародари азиз, бисёр як суоли зебо дод, бисёр суол, суоли зебо буд: кадом амали мора Аллоҳи меҳрубон дӯст медорад? Бародарои азиз, ака, ман чӣ гуфтанем? Пеш аз амали маҳбуберо, ки Аллоҳ дӯст медорад, ина гуфтанӣ ҳастам барои шумо якум, бародарои азиз, ки мо бояд, чӣ гунае ки Абдулло суол доду ва хоҳиши Абдулло ҳамин буд, ки фаҳма, фаҳма, ки кадом амали моро Аллоҳ дӯст медорад, ман иҷро кунуму яке аз маҳбубҳои Аллоҳ ба шумор барам. Манам дӯст медорам, бародарони азиз, ки аз сари ман саркардагӣ то ҳузури дар ҳамин хонавода мо ҳам нигаҳ кунем, ку Паямбар чӣ ҷавоб гуфт, то мо ҳам дилбастагӣ ба ҳамон амал пайдо кунем, мо ҳам дунболи ҳамон амал бошем, ки морам Аллоҳ дӯст бидорад. Охи, Аллоҳ ки дӯсту дошт, бародари азиз, ту медонӣ, ки ту саодати дунёву охират ёфтӣ. Аллоҳ ки дӯсту дошт, Аллоҳ ки дӯсту дошт, ту дигар ай чорчӯбаи одамгарӣ берун намебироӣ, тура ҳамаи мардум дӯст медорад, ту як инсоне мешавӣ, ки дигар на ба касе ҳасад мекунӣ, на ба касе бухл меварзӣ, як одаме, ки ай дасту забонат ҳеҷ кас озор намеёбад. Аллоҳ маҳбубҳошо ҳамин хел ҳифз мекунад. Паямбар: "الصلاة على وقتها". Касе намозша дар вақташ адо кунад, Аллоҳ дӯсташ медорад. Бародаро, хуб аҳамиятием: касе намозаша дар вақташ адо мекунад, Аллоҳ дӯсташ медорад. Яъне, бародарои азиз, яке аз амалҳое, ки Аллоҳ бандара дӯст бидорад, ҳамин будааст, ки ҳифзи панҷ вақт намоз. Чӣ гуна Қуръон мега: "حافظوا على الصلوات". Аллоҳ гуфт, ки ҳамин ибодате, ки номаш намозай, ҳаминра ҳифз кунӣ, панҷ ҳолат, панҷ вақта бо Аллоҳ дарҳол робитаро пайваст кунед. Ҳамин лаҳзаҳое, ки шумо ба намоз рост мешин, Аллоҳ тура дӯст медошта. Муҳофизи адокунандаи намоза Аллоҳ дӯст медошта. Ҳазрати Оишаи модармонам гуфтанд ку, Оиша гуфтанд: барои чӣ ин қадар намоз дар Қуръон зиёд ёд шидааст? Оишаи модармонам, аку зани Паямбар, охи як маҳбубаи Паямбар, ҷавоби беҳтарин дод. Гуфт: Худованд кадом амалеро, ки дӯст бидорад, ӯра бисёр ёд мекунад. Зиёд ёд кардани намоз дар Қуръон ба сабаби дӯст доштани Аллоҳ ҳамин ибодат аст, дӯст медорад. Худо раҳмат кунад ҳамин Хоҷа Ҳофиза, барои ҳамин буд ки мегӯ ҳар он кас ки дар ин ҳалқа нест зинда ба ишқ, ба ӯ намурда ба фатвои ман намоз кунед. Агар бинен як нафаре ки аз ҳамин неъмати Худо худша дур гирифтай, пойбанди ҳамин ибодат намешавад. Хоҷа Ҳофиз гуфтааст, пеш аз мурданаш намози ҷанозаша бихонед. Пеш аз мурданаш намози ҷанозаша бихонед. Зеро паямбари нозанин мегуфт: аввалу ма юҳосабу биҳил абд мин амали явма алқияма ассалот. Аввалин суоле ки алҳол ҷони мара Худо гирифту, хоб ман бигем ба дунёи ғайрифаношаванда, дунёи абад вақте мерам, аввалин суоле ки бандара мекардааст ҳамин будааст: оё намозат адо шид ё на? Бародарои азиз, ин сухани паямбар монай, ман ягон сухани беадрес намегӯм ва ягон ҳадисетон намегӯм ки бигӯянд ин ҳадис иллат дора ё мақсад заъф дора ё фалон. Не, аввалин суоле ки бандара Аллоҳ рӯзи қиёмат мекунад аз намозаш аст. Барои ҳамин чор китоби мо шумо мегӯ: рӯзи маҳшар ки ҷонгудоз бувад, аввалин пурсиш аз намоз бувад. Баъд насиҳатмон мекунад: пас макун дар намозҳо тақсир, то дар он рӯз бошадат тавфир. Бачам, дар намозҳо бепарвоӣ накӯ, то ки ин намоз рӯзи қиёмат даста бигирад. Хулас, бародарони азиз, якум чизеро ки Аллоҳ дӯст медоштай, ин намоз буда. Дуюм, баъд гуфтум: сумма айюн. Абдулло мега, пурсидам: баъд аз он чӣ? Гуфт: биррул волидайн, касе падару модарша хизмат кунад. Вақте ту падару модара хизмат мекунӣ, тура Аллоҳ дӯст медорад. Бубинед, вақте ту ризогии падару модара меёбӣ, Аллоҳ дӯстат медорад. Зеро, бародарои азиз, ризогии падару модар ризогии Аллоҳ аст, ғазаби падару модар ғазаби Аллоҳ аст. Шоирон мегӯянд: тоати ҳақро ба ҷон фармон кунӣ, тоати ҳақро ба ҷон фармон кунӣ, баъд аз он бал волидайн эҳсон кунӣ. Волидайн аз ҳар касе хушнуд нест. Бин, агар аз касе ки волидайн хушнуд набошад, он нафарам дар пешгоҳи Аллоҳи меҳрубон қобили мақбул нест. Вақте назди падару модардам ки ин одам қабулият надошта бошад, назди Аллоҳам қабулият надорад. Бар ҳамин дуюм чизеро ки Аллоҳ дӯст медорад, ин чи аст, бародаро? Хизмат дар ҳаққи падар ва модар. Ҳатто мо ҳадисҳо дорем, мегӯяд: биррулволидайн афзалу мин ассалот валсавм валҳаҷ ва ҷиҳодин фи сабилиллоҳ. Дар савоб, мегӯяд, дар савоб хизмати падару модар дар савоб болотар аст аз намоз, болотар аст аз рӯза, болотар аст аз ҳаҷ, болотар аст аз ҷиҳод дар роҳи Худо. Хоҳӣ ки Худой аз ту хушнуд шавад, сармояи умри ту ҳама суд шавад, дар банди ризою дар банди ризои падару модар бош, то ҷумла гуноҳат ҳама нобуд шавад. Худо кунад, бародарони азиз ва гиромӣ, ки моро Аллоҳ тавфиқ диҳад, ки дӯстдори ин амалҳо бошем. Худо тавфиқмон диҳад, ки аз ибодаташ ҳеҷ вақт дур набошем, ҳамеша итоати ӯра кунем, фармонбардориша кунем. Худо тавфиқмон диҳад, ки агар ҳозир ҳаёт боша падару модармон, як ҳафт дуошона бигирем, хизматшона кунем. Ва Аллоҳи меҳрубон боз ҳам эҳсонҳову хайрҳои ин хонадона қабул гардонад. Гузашта модаршона Худо раҳмату мағфират кунад. Аҳли ҷамъияти моро Худо ҳама шуморо қудумотонда ҳасаноту имонотона комил нигаҳ дорад. Аллоҳу акбар. Қори ҳамиҷа, иншоалло, як Раҳмат калом. Тиловат шудам, баъд хатми Ҳоҷи Боборо.